124 кузов дизельный дини мабиён ози дар бораш бо состар гав мезанем. мо ягон ҷое кушодира гуфтастем ки як дрифт кунему хай бо тамом шуда рафтем расида мекунем. оз бародарои наъдир омадем як ҷое кушодира гуфтастем тамошо кунем чӣ хушӯ шудаи баҳор. бародарои азиз намо айбиб омадастем майда майда оз мо ягон ҷои шодӣ хушрабо меёвем омадем аҷо теҷадам одам бисёра дрифт кардан намешава оз як ҷои одам камӣ боша намҷо чӣ 124 кузов вазбинак ба ҳамин хотир мягкия мо ҳамиро ози фаҳмиданӣ будем ки ҳам мягкия ё не я васита дуромада будем ки лекин дар ҳақиқат мягкия диним абём 5 силиндрай кашишам зурай ози камера ғалтид ози мо ҳама пасбаландӣ раҳҳои безавай мекунем камтар тарзе сама камера нағалта бо лекин гузариши соза бо ғалтид лекин ҳозир ҳастам мошин чанд нағз нишон метиҳад ба чанд 93 сола лекин одамое ки гирифтагиянд айнол сар кадар ремон кардагиянд хеле саҳсаиншон нормалне ози мошина пропуска кунем ози мо ҳами мошина гирифтанием барои ки хилмонда маъқул шуд агар подписчик бисёр шава лайку бисёр шава мо ҳамира мегирем тюнинг мекунем бо розе ки мошина нишон дода натонистем оз ягон ҷо мерем мошина мебинем бо айса чишка мезанем мотор патор коробка передач дырнишон бо як намудаш ҳаста ки электропакет 4 та электропакет дорад ай камро вардагия бисёршон 2 та электропакети пеш реза дорану ҳафонгиҳошон ручное ози ки мо ёфтагем и ҳам пешу ҳам ақиб 4 та электропакет люк ҳамаш кор мекунад соҳиби пешсараш соз нигоҳ кардагиам мошина моторшам бақувватай. бародарои азиз ина мошини мо замира дрифт кардан будем лекин ҷо наёфтем хоб дар бораш гав мезанем яла кас бисёр подписатсия гирифт лайки зиёд гирифт ин ҳамин видеои мо ҳамира тюнинг мекунем дискои нав спойлерҳо тимнит краска айнол мо ҳамира сар карданием. хоб ҳозир ҳамин ки мошина бисёр одам қулай медона барои чӣ барои он ки мягкая тараф дидем ки кам мехӯрад сеюмиш ки 2.5 объём бақувватай дизельный лекин як хеле одамон ҳамин овозиш камтар маъқул нестаю хай бояд ин ҳамин намудашон ҳастаю ки гази бензин бисёр одамон ва қулай намедонанд ки чӯяки тез ва камака капризне хай бо дар борааш мошинча 93 сол кӯҳна ҳам бошад рафтанаш чӯш бақувватай оли хоз мотора гав мезанем дар бораи моторш гав мезанем. бародарои азиз ина мотор объёмш диним 5 силиндра хоб 5 силиндра 12 волта гидравлик кондитсионер абс ҳама 100% кор карданаш хай камтар баландтар лекин хай қувватш назар ба мошинои опелу астраҷию нақсарай рафтанашам хеле нақсарай. як одаме ки ин мошина гирифтак бояд бигирад айнол сар куна мотор куна хадавой куна краска куна одаме ки ҳамин мошинда завқ дорад лекин мо ҳамин мошинда завқ пайдо кардем ин ҳамин мошин чиқа бугум назар ба опелу инаи чӯ нақсарай ба фикри ман айсечка мягкитар мегардад ки кузушон вазбинай ҳамин сабаб мягк мегардад.
خیر با حاضی سالن هم ببینیم. салонш коржуни сиёҳ блюк как обычно радио хоб на яхна мошина 124 электропакетшон пешашон фақат электронне қафошон ручное ҳамин сабаб мо ҳамин мошина ёфтем ки ҳар чорш электронне хоб не задне зеркалошам полн электронне ҳамин сабаб мо замира бо ҳай мекунем бо гав мезанем дар бораш хоб печка мечка 93 сола лекин печка кондитсионер дора оз қафошам нишон метем қимат ҳам нест 10,000 мегаин ами састанида хай бо одаме ки мекуна амира чӣ кадаста мақулаша ҳай кина бо мекуна то 5,000 6,000 аз хоташ мекуна мақсади мо ҳамин мошина тюнинг карданем драйв карданем полни короче чихе ки дили мо мехоҳам хали карданем шумо комментария бинависен ки ҳамин мошин меарза ё мо мошин дига бигирем ҳамин прода ягон мошин дига бикунем 06 07 сечка зайчик ё бугем эс-класса бикунем эс-класса мекунем хай бо дар комментария бинависен чӣ хел мошина кардан дар кор ҳозираста мо чихе ки бисёр мошинбозор рафтем чихе ки бисёр одамои каси амира ҳай када гай чӣ мекунад таърифш мекунад мега мошини зурай подписатсия кунем лайк монем ҳамин подписатсия ки то 1000 баъд зиёда шид ки мо ҳамира тюнинг мекунем ҳамаша нишон метиҳем бо як контент нав мешад дар канали мо полни дар бораш гав мезанем ки бо гав занем дар комментария бинависен кадом мошина бикунем лекин мо ҳозираст ҳамира бо то подписатсия гирифтана чӣ кардана я дрифт мекунем лекин ҳамин як ҷо омадагием ки мошино бисёр будан ҳамин исусу гузаштастен рости гап худмонам монда шудагием ҳамин мошина динара тайёр кардастем бародари азиз мо аз ҳамин дрифта кардем шумо накунед ҳамин кора мо ҳамин кардему хоб одамое ки ҳамин кора карда гаштагиянд дар пеш мо буданд хай мошин ба қувватай ча нишон дод чӣ хеле ки ҳастай хай меарза 10,000 да меарза мошинчаи хубаю накунед ҳамин кора мо ҳамира кардем шумо накунед дар ҷои одамие ки гуфта намеша ягон фалокат майли то видеои нав лайк монем